Ба номи Аллоҳи бахшояндаи меҳрубон. Пеш аз он ки хоб равем, мо бояд ин чор корро анҷом диҳем. Баъзе аз донишмандон қайд кардаанд, ки агар хоҳанд, ки дар назди Аллоҳ субҳанаву таъала мавқеашонро беҳтар намоянд, итминон дошта бошанд, ки ин чор чизро анҷом додаанд. Дар акси ҳол хоб нараванд. Якум, то он даме ки мутмаин бошед, ки тамоми баҳсу нофаҳмӣ бо касе ки набошад, ҳалли худро ёфта бошад. Дуюм, пеш аз он ки хоб кунем, бояд тамоми вазифаҳоямонро дар назди Аллоҳ ба иҷро расонем. То намози ишо, яъне хуфтан нахонда бошем, хоб рафта наметавонем. Сеюм, мо бояд як лаҳза пеш аз хоб ором шудаву ба ҷои нишаста танҳо бо Аллоҳ субҳанаву таъала ва аз гуноҳони кардаи худ тавба намоем ва талаби мағфират кунем. Ва чаҳорум, пеш аз хоб мо бояд боварӣ дошта бошем. Оё омодагии оддӣ дорем, агар субҳи дигар аз хоб бедор нашавем? Оё васият дар мавриди боигариву оила кардаем? Албатта, барои аксарияти мо ба нақша гирифтани мурдани худ фикри солим наметобад. Аммо ин хеле зарур ва муҳим аст барои барқарории иртибот бо Аллоҳ субҳанаву таъала.